18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширии комплекси агросаноатии Саховат оғози расмӣ бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки корхонаи тозабунёд дар як шабонарӯз иқтидори коркарди 10 тонна ширро дошта 12 намуд маҳсулот истеҳсол менамояд. дар ин ҷо тавассути технологияи нави инноватсионӣ ва ҷалби 30 коргари маҳаллӣ маҳсулоти босифат аз шири табиӣ бо тамғаи Саховат Милк истеҳсол мешавад. барои захираи маҳсулоти тайёр ва ба талаботи санитариву бехатарӣ ба бозори истеъмолӣ пешниҳод кардани он дар корхона озмоишгоҳ, сардхона, нуқтаи қабули шир, гармхона ва анбори нигоҳдории маҳсулот бо таҷҳизоти замонавӣ бунёд шудааст. технологияи корхона дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ бо арзиши 800 000 сомонӣ бе пардохти боҷи гумрукӣ аз хориҷи кишвар ворид шудааст, ки бо истифода аз он мутахассисон метавонанд маҳсулоти босифати дорои стандарти баландро истеҳсол намоянд. ба сарвари давлат ҳамчунин иттилоъ доданд, ки дар оянда бо афзоиши талабот истеҳсоли маҳсулот аз 12 ба 60 намуд расонида мешавад. ёдовар мешавем, ки 3 марти соли 2025 зимни шиносоӣ бо фаъолияти фермаи парвариши чорвои зотии комплекси агросаноатии Саховат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкор Ҳалимбой Каримов дастур дода буданд, ки барои қабулу коркарди шир ва таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти ширӣ корхонаи нави саноатӣ бунёд намояд. соҳибкор бо истифода аз имтиёзу дастгириҳои давлатӣ корхонаро дар муҳлати 8 моҳ сохта ба кор даровард. бо таъсиси корхона саршумори чорвои ширдеҳ дар фермаи Саховат аз 100 ба 200 сар расонда шуд, ки оянда ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ ва коҳиши воридоти он аз хориҷи кишвар мусоидат мекунад. корхонаи мазкур маҳз бо дастури супоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати хеле кӯтоҳ сохта ба истифода дода шуд. мо тавонистем бо истифода аз имтиёзҳои давлатӣ дар муддати кӯтоҳ аз хориҷи кишвар таҷҳизотҳои ҳозирзамон ворид намоем. ҳоло дар корхона 12 номгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешавад ва дар ояндаи наздик номгӯи маҳсулот зиёд карда мешавад ва тасмим дорем дар оянда содироти онро ба роҳ монем. ҳамчун соҳибкор мо ҳама рӯза дастгирии давлату ҳукуматро эҳсос менамоем ва ин дастгириҳо моро водор месозад, ки барои рушду нумӯи кишвари азизамон саҳми худро гузорем ва боз ҳам ҷойҳои нави корӣ ва коргоҳҳои нав бунёд созем. дар бинои дуошиёна барои кормандон ҳамзамон ҳуҷраҳои муосири корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардидааст, ки ҳамаи ин барои пешбурди фаъолияти мутахассисону коргарон пешбинӣ шудааст. мо сокинони шаҳри Хуҷанд аз қудуми ҷаноби олӣ хеле хурсанд ҳастем, чунки бо дастгири пешвои миллат дар ин ҷо корхонаи нав кушода шуд. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ ва соҳибкори ватанӣ мерасонем. муассиси корхона ба сарвари давлат иловатан ваъда дод, ки дар муҳлати кӯтоҳ бо ворид намудани таҷҳизоти муосир коргоҳи дигари саноатиро бунёд мекунад, ки дар он истеҳсоли панир ба роҳ монда мешавад. дар вилояти Суғд дар заминаи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ фаъолияти бахши хусусӣ ҳамеша дастгирӣ меёбад. бо истифода аз ин шароити мусоид давоми солҳои охир бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми соҳибкорон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 18 коргоҳу корхонаи коркарди маҳсулоти ширӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ҳоло онҳо фаъолияти назарраси истеҳсолӣ доранд. аз шири тоза, яъне табиӣ маҳсулотҳо зиёда аз 10 намун мебарорем. маҳсулотҳои баровардаи корхонаи Саховат Милк дар шаҳри Хуҷанд ин маҳсулот ба талаботҳои санитариву ба талаботи эпидемиологӣ ҷавобгӯ мебошанд. авлотар аз ин дар ин корхона 30 нафар коргарон аз ҳисоби бошандагони маҳаллӣ ба кор таъмин шуданд. дар 10 моҳи соли ҷорӣ бо ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои нав истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар кишвар 120% зиёд карда шуд.